тавре ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ҳамасола паёмҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, вакилони мардумӣ ва сокинони кишвар ироа мегардад ва тамоми самтҳои фаъолият ва сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар, ҳамзамон дастоварду пирӯзиҳо ва нақшаҳои минбаъда барои марҳилаи минбаъда дар назди тамоми вазорати идораҳои дахлдор сокинони кишвар барои як соли минбаъда гузошта мешавад. дар ин раванд ва зимни ироаи паёми имсолаашон ки санаи 16 декабри соли 2025 ироа гардид, доир гардид, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатрҳои алоҳида нисбат ба дастгирии сиёсати имрӯзаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро аз таваҷҷӯҳи доимии худ нисбат ба насли ҷавони кишвар, насли ояндасози кишвар истода гузаштанд. Яъне дар сатрҳои алоҳида изҳори сипосу миннатдории пешвои миллат нисбат ба ҷавонону варзишгарони кишвар ироа намуданд, ки дар он ҳатто аз софдилонаву садоқатмандона адо намудани хизмати ҳарбӣ ёдовар шуданд. Яъне ҷавонони имрӯзаи мо барои ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таи чанд соли охир аст, ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пайваст гардида 2 соли ҳаёти худ, яъне қарзи конститутсионии шаҳрвандии худро барои ҳифз ва ҳимоя намудани марзу буми кишвар равона месозанд. ин нуқтаи муҳимро ёдоварӣ намуда, изҳори сипосу миннатдорӣ ва қаноатмандӣ аз иқдомоту ташаббусҳои ҷавонон дар сатрҳои алоҳидаи паём ироа шуд. ҳамзамон дар ҷамъбасти ироаи паёмашон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдовар шуданд, ки бубинед бо иштироки фаъолонаашон варзишгаронамон дар мусобиқаҳои сатҳи баланди байналмилалӣ ба ифтихори дастоварди онҳо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон боло барафрохта шуда, суруди миллии Тоҷикистон дар қатори ҳазорон кишварҳои дунё садо медиҳад, ки ин боиси ифтихор ва шарафмандӣ аст. Зикр намуданд пешвои миллат дар паёми имсолаашон, ки ин барои масъулини соҳа ва варзишгарони кишвар хеле як такони ҷиддӣ барои расидан ба ҳадафу мақсадҳои варзишгар шуда метавонад. Зеро он эътимоде ки роҳбари давлат ва он нуқтаи муҳиме ки нисбат ба варзиш ва варзишгарон ироа доштанд, яъне бубинед ки роҳбари давлати мо дар қатори ин қадар мушкилотҳо, ин қадар соҳаҳои муҳими давлатдорӣ як чанд ҷумлаи махсус нисбат ба варзиш ва соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ва варзишгарони кишваре, ки дар давоми соли 2025 ки варзишгарони мо дар чандин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат варзиданду парчам ба ифтихори онҳо боло бурда шуд ва суруди миллӣ садо дод, хеле ифтихор карданд. Роҳбари давлате, ки бисёр мушкилотҳо ва умуман соҳаҳои муҳими давлатдорӣ такя ва эътимоду ҳамзамон он пирӯзиву шодмонии варзишгаронро роҳбари давлат ҳам бисёр эҳсос мекунанд ва имрӯз мо ин дастгирии ин таваҷҷӯҳ, ин эҳсосоти роҳбари давлат пешвои миллатро мо баръало дарк мекунем. мо масъулини соҳа ва варзишгарони кишвар он таваҷҷӯҳ ва эътимоде ки имрӯз пешвои миллат ба ин соҳаи муҳим доранд ва он ғамхориву дастгириҳое ки ҳам аз лиҳози пулӣ, ҳам аз лиҳози иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва ҳавасмандгардонӣ аз ҷониби давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба ин соҳа ва варзишгарон анҷом дода мешавад, ман фикр мекунам барои рушди минбаъдаи ин соҳа боз ҳам як такони ҷиддӣ хоҳад бахшид ва варзишгарони мо дар иҷрои он рисолат ва масъулияте ки имрӯз бар дӯшашон ҳаст, ба зиммаашон ҳаст, барои расидан ба ҳадафу мақсадҳои баланди байналмилалии варзишӣ талошҳои бештар хоҳанд кард. Танҳо дар соли 2025 варзишгарони мо ба хазинаи варзишии кишвар
аз мусобиқоти сатҳи баланди байналмилалии варзишӣ, яъне мусобиқаҳои баланди байналмилалии варзишӣ ки хусусияти рейтингӣ ва дар тақвими федератсияҳои байналмилалӣ ҳаст, ба хазинаи варзиши кишвар 510 медал ворид сохтанд, ки аз ин 140 адади он медалҳои тилло аст. бубинед ки ба ифтихори дастоварди варзишгарони мо дар соли 2025 танҳо 510 маротиба парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ боло барафрохта шуда, 140 маротиба суруди миллии Тоҷикистон садо додааст, ки ин бисёр боиси ифтихор ва шарафи бузург аст. соли 2026 барои масъулини соҳа ва варзишгарони кишвар соли хеле муҳим арзёбӣ мегардад. ҳатто дар ин нуқутоти муҳим дар паёми имсолаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон низ ироа гардид. соли 2026 соли таърихӣ хоҳад буд, ки дар арафаи таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва ба ифтихори ин ҷашни бузург чандин мусобиқаҳои сатҳи баланди байналмилалии рейтингӣ аст, ки иштироки варзишгарони мо чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷи кишвар дар назар аст ва ҳамзамон бо шукӯҳу шоҳомати хоса таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба тамоми ниҳодҳои дахдор дастури супориш ва роҳнамоиҳои муфид дода шуд. Ман фикр мекунам ҷавонону варзишгарон низ дар тадбири ин амали хайр бетараф нестанд ва он дастуру ҳидоят ва роҳнамоиҳои бевоситаи пешвои миллатро сармашқи кори худ қарор дода 35-мин солгарди истиқлолияти давлатиро бо як рӯҳияи баланди тоҷикона, эҳсоси ватандӯстона ҷашн мегирем ва дастовардҳои варзишиамонро нисбат ба соли ҷорӣ боз ҳам бештару хубтар хоҳем кард.